устод 4 та ресторана идора кардан дар кор дар як корхона. Ура тақсимот карда намеша уже рақобат меша байни ина ва ҷангу ҷанҷол. Ва бояд як нафар идора кунад. Ҳами идоракунӣ ҳамина ман мехостум аз шумо фаҳм. Ду вариант дорем. Иҷора метиҳем намешад. Ёк, роҳи қиин, роҳи осон. Устод, салому алейкум. Хайрият. Савол, просто савол бигем сразу там. Савол ҳамин ки Алейкум. устод 4 та ресторана идора кардан дар кор дар як корхона. Аҳа. Чӣ хел? Туристический зона одиха. Ресторан ҳаст лаби кӯл, дарё, бассейн, А ки ҷое? барзоб. Аҳа. Баъд зиёда 60 нафар дар ҷои хоб, конференс-зал барои семинаро аст. Аҳа. Ура тақсимот карда намеша уже вай меша. Чӣ мегӯям? Рақобат меша байни ина ва ҷангу ҷанҷол. Ва бояд як нафар идора кунад. Ҳами идоракунӣ ҳамина ман мехостум аз шумо фаҳм ки чӣ гуна роҳи осонш ҳамро идора кунем ки ҳам 4 та ресторан бояд фаъолият кор кунад. Конференса барои семинар. Система бояд кунем, намедонам чӣ кор кунем. Вай Ду вариант дорем. иҷора Роҳи метиҳем қиин. намешад. Ёк, роҳи қиин, роҳи осон. Аҳа. Роҳи қиин саволи зур додем. Чӣ хел кунам? Ин роҳи қиина. Мерен топ курсҳои идоракунии ресторана мехонен. Хати одамое ки ресторана идора мекунанд, ҳамсӯҳбат мекунен, ёд мегирен, менеҷер мешавен, мебиёян идора мекунен. Ин роҳи чия? Роҳи қиин. Ман як чизи зура дӯст медорам да ва яке аз инсайтҳое ки дар зиндагим хеле таъсир расондагиай ҳамиае ки як чизи оддиай, лекин беҳади баъд як чизи муҳимай. Мисол мо ҳама вақт ягон проблема пайдо мешава, клиент нест, идора нест, мисол идора кардан дар корай. И мо чӣ савол метем худмонда? Бояд кард. Ҳам хаст? Ҳами савола метем? Касе проблема дорад дар тиҷорат? Метем. Ҳами савол худаш хатоай. яъне шумо саволи чӣ хел кунем бояд табдил кунен, алиш кунен ба саволи кӣ метавона амира када. Мисол кӣ метавона 4 ресторана идора куна, чтоб мара ҳечка ғам ната, чтоб клиентҳо довольни бошанд, чтоб персонал довольни боша, чтоб ҳамаш 100% бурава. Ба фикри шумо дар дунё ҳам хеле одам ҳастай? Дар Тоҷикистон ҳастай одаме ки метавона 4 ресторана идора куна? Ҳастаем хеле одам. Ана ки савол ӯ одама ёфтан осонай ё рафтан ҳамаи чизе ки ӯ одам медона аз ёд кардан осонай? Конечно ёфтан осонай. ҳар як таивая шумо аз ёд кунед медонед чӣ мешавад? Представит кунед ман дар IT вообще ҳечи намефаҳмам. Я секретом бугум. Баъд ман Оскара гуфтам ки охи Оскар, ман вообще IT да бомбаем гуфтам. Ва гуфт ки это не проблема, гуфт. Тебе просто нужно найти хорошего CTO, Chief Technical Officer, главный программиста. Главный программисте ки программистора ҷамъ мекунад. Ман саволаш додам да, гуфтам Оскар барои IT сохтан ман дар кадом команда дар корай? Хандид гуфт я одам дар корай. CTO. Ва ман гуфтам ай ҷоёвум? Гуфт проблема нест, ман дорам як чанд кас. Ки? Та ки тамом. На ин ки чӣ хел. А представит кунен ман агар савол медодам чӣ хел ман программа созам? Савол чӣ хел ман программа созам? Чӣ хел? ман бояд 750 курси IT бихонам ки бифаҳмам ки ӯра чӣ хел бисозам. Ҳам хел аст? Фронтенд, бэкенд, ман дар чӣ дар корай? Баъд биём чӣ хел ман метавонам ки стартапе ки мо мекунем дар Тоҷикистон рақами 1 кунем. Ман зуртар медонам ёки директори касби. ман дар осонай сармоя гирифта директори каспира гирам ё бирам бихонам чизоеро ки директори каспи медонам. Конечно ман дар осонае ки ман ӯра бигирам. Барои ҳамин шумо
набояд савол тин чихе роҳаш беҳад ибад дурай. Аз савол уяй ки метона 4 ресторана идора кна. Уже идора кадестай. Хан тост ки идора кадестай, дар ҷо идора кадестай. Чанд сом шумо тайёрен битиен и саволи асосӣ да уяй ки ӯ одаме ки метона мушкилии шуморо ҳал кна, барои чӣ бояд дар шумо кор кна? бисёри ҳолати хеле мешава. Ман 4 ресторан дорам, бояд ва ё идора шава, уҷа коргаро ҳама говай, гапа намегиранд, ганда қинай, клиентҳо ҳамаш маст мешава, ҷанг мешава, ма да я директор дар корай. Ба меги ки хоб, чӣ тайёри директор да битӣ? 3000 маош ҷои хоб. То есть хеле одам да хеле маош кор мекунай хеле корора. Не, то есть ту бояд вай шава. Барои ҳамин агар худтон бикунед раҳ дури дурози бад мешава. Просто бояд биёвен одаме ки дора шиноси наздике ки ресторана идора карданда ба қуввати бадай. Даст бардорен. Нигоҳ ки чӣ қадар одам айда иҷа. Ҳар нигоҳ кида агар ҳамаи ҳаминора одамошона гирифта, қатъи ҳар яташ чой хӯрда, маслиҳат гирифта, корои пештарашона дида, предложениёшона гирифта, байни ҳаминора меёвем ҳама одама ба фикри ту. мумкин Тамом биками кора, тамом. Фаҳмидӣ?